салом алейкум. Инҷо ширкати бо кор таъмин кунӣ. Шаҳло ҳастам. Шуморо гӯш мекунам. Аҳа. хуб акаҷон, шумо ба ширкати мо биёед. Аз пешбоз хубтар гап мезанем, майлаш? Майлаш, хуб, нағз монед, хуб. ана ҳамин хел дар инҷо қайд мекунем. хеле хуб. алло. салом алейкум. Ширкати бо кор таъминкунӣ Шаҳло ҳастам. Шуморо гӯш мекунам. ба ёдат ҳаст? Ту ба ман ваъда дода будӣ ки рӯзи шанбе ба хӯроки шом меравем. фирӯз, чӣ хел шумо? соз хуб меашад, раҳмат. фардо шанбе аст. ман туро фардо дар тарабхонаи Султон Плюс интизор мешавам. дар куҷо? дар якум советский интизор мешавам ва як хӯроки бисёр бомазза интихоб кардам ва мунтазири ту ҳастам. салом Шаҳло. Шаҳло, чӣ мешавад ки пагоҳ баъд аз кор соати 7 бегоҳ дар ягон ҷо вохӯрем, яъне дар тарабхонаи Султон Плюс ягон хӯроки писандидаатро интихоб мекунем. хуб, ман туро интизор мешавам соати 7 бегоҳ. фаромӯш накун. чӣ гуфтӣ? майлаш, ман розӣ. чизе ки шумо гӯед. ин хел ки бошад, туро дар ҳамон ҷо интизор мешавам. беҳрӯз. Yes! ман ба ту чанд бори дигар гӯям, вақте ки баромадӣ обро маҳкам кун. охир кай ки ту мебароӣ ман обро маҳкам мекунам. ҳеҷ гап нашудааст ку? рост барои он ки дар ин ҷо роҳбар манам аз хотират набарор. ширкат ин хонаро барои ман додагиай. ту метавонӣ барои ҳамааш ба ман раҳмат гӯӣ. аслан ту ба онҳо дар кор нестӣ. хубтараш асабҳои маро вайрон накун. ман бояд равам. ба куҷо меравӣ? ман ба кӯҳ чикричинӣ меравам. мерӣ? дар зимистон аз куҷо аст чикрӣ? маззат нест? хубтараш асабҳои маро вайрон накун. ман бояд равам. даҳ бор шуд мегӯм, вақте ки баромадӣ обро маҳкам кун. инро бинед, ҳама ҷоро ифлос кардааст. наход инсон ин қадар бемаданият шавад. ин хел намешавад. охир ин чӣ гап аст? мебахшӣ ҷураҷон, мебахшӣ. ҳама ҷоро расво кардӣ. бо мебахшӣ кор буд намешавад. дафъаи дигар ман мекунам. 10 бор шуд ки ҳамин гапро мегӯӣ. латтаро биёр, инҷоро тоза кунем. ташаккур ҷураҷон. латта дар ҳамон ҷой аст. зуд гир биёр. биё, давомашро худат тоза кун. ман як миқдорашро тоза кардам. алай лалай лалай лалай. курта ку? курта! салом Шаҳло. ту дар ин ҷо чӣ мекунӣ? чӣ мекунӣ дар ин ҷо? о Шаҳло маро даъват Шаҳло маро даъват кардагиай. Шаҳло маро даъват кардагиай. маро даъват кардагиай.
شالو مرا دعوت شالو کرد. مرا دعوت کرد. مرا دعوت کرد. مرا دعوت مرا کرد. دعوت کرد. эй شما مرا دعوت бистинед кардед. эй бас кунед ман ягонтаи шуморо даъват накардам шумо маро даъват кардед شالو را ما دعوت کردم. ما دعوت کرد. شالو را ما دعوت شالو را ما کردم. دعوت کرد. эй даъват бистин кардем. бистин даъват ҷамъ кардем. накунед эй бас кунед мурдам гишнагида рафтем ягон чӣ хӯрем رفتیم. رفتیم. бистин бистин بفرمایید شالو بانو. مرحمت. مرحمت. اینجا بسیار جای خوب است. گذر شالو جان. آیسته. گذر. حالا میبینی. ای بچه. تو کوری یک جاتا نگاه نمیکنی؟ فیروز یک تا بزن شه. رفتیم جا نکن. چه خیل جا نکن. بخشش. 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 رفتیم. медонӣ чӣ? ташаккур ба шумо. шаҳлоҷон, ана ин хӯрокро ман махсус барои чашмони зебоят фармоиш додам. куби чаш? چشمانی تو به این هم به نهایت زیبا هستند. من این را برای قلب و عصب‌هایت فرمایش دادم. эй агар асабҳои ту вайрон бошад худат хӯрдан гир. ای عصب‌های ما سوزای. бас فهمیدی؟ бачаҳо ҷанг накунед ҳамаша ман мехӯрам. Ман имрӯз сахт гишнаем, фаҳмо? ба чӣ дар хона фаромӯш кардӣ? نه. тамом парво накун ҳамаашро ман худам мехӯрам шаҳлоҷон, маззаи инро бичаш. бисёр фоидаовар аст. مرحمت حساب شما. саломат бош. اینجا ده. ман гуфтам ку худам пардохт мекунам. من خودم پرداخت میکنم. ман пардохт мекунам. این خیلی نمیشود. من دعوت کردم. من خودم پرداخت میکنم. از خودم و از شهلا جان را. تو از خودت رو پرداخت کن. فهمیدی؟ гӯш кун, бисёр гап назан. хӯрокатро хӯр. инама аз манам хӯр. ман худам пардохт мекунам. фирӯз исто ин дафъа беҳрӯз пардохт кунад дафъаи дигар бо ту пардохт мекунӣ майли فقط به خاطر تو. мҳм. وگرنه این رو میدونستم چیکار کنم. Майли, ҷоя. Хоб. Тузай, لبا رئیس. тез як сола тайёр кун. Меҳмонои ман омадастанд. Аммо обои закаснур. Фаҳмид? خوب شدت رئیس. ای خدا، ҳамёни ман куҷо шуда бошад? اکن. ҳамёнам, ҳамёни ман. дар куҷое афтонда? акнун чӣ кор кунам? حاضر میایم. эй ҷураҷон, ҷураҷон, бахшиш, ман намехостам дили туро шиканам. ман бояд ин тавр рафтор намекардам. сурат-ҳисобро ту пардохт кардан мехостӣ. ма пардохт кун. تو باید این فکر رو بر وقت میکردی. اکنون فهمیدی که
شعلو با من است. من پرداخت میکنم. ها بله فهمیدم. شما به عینک چشمانی زیبا دارید. چشمانی من با شما هم معقول است. البته باز یگان چیز دیگر فرمایش دهم. نه رحمت بس است. ما تو پرداخت کن. برای چی؟ نه خودت پرداخت کن. شهلا من میدونم تو رو خفه کردنی نبودم لیکن مجبورم. نه تو جورا پرداخت جان کن. خودت پرداخت کن. به ملال پرداخت کن. نه خیلی میشود. میشود پرداخت کن. ایستید بچه ها یک جای حل کنید. شما برابر پرداخت کنید. من دستانم رو شسته می آیم میلی. خب. دخترک شروع. این صورت حساب شما است. او بچه ها پرداخت کردن کو؟ بچه ها؟ بچه ها گفتن که دختر میگه. چی؟